дӯстон, занҳоро гӯяд дар чунин ҷойҳо даромада либос иваз накунанд, яъне либос чен накунанд. Барои чӣ? Ҳоло як ҳолатеро мушоҳида кардам ва хостам ки дар борааш ба шумо маълумот диҳам. Албатта ман камтарак сиёмка кардам, лекин дар он ҷо аз ҳисобе ки овоз баланд буд, ман дар ин ҷо комментӣ риоят мекунам ва ҳамон кадрҳоро мемонам. Вақте ба яке аз точкаҳои Валбрес даромадам, дар тарафи премьерашно, яъне ҷое ки либос чен мекунанд, ногаҳон чашмам ғалт ки дар он ҷо оинаҳои бениҳоят калон ҳастанд. Одатан дар баъзе ҷойҳо медоред оинаҳои хурд ва дар як тараф мондагӣ аст, лекин дар ин ҷо калон карда оинаҳои калон гузоштагӣ аст. Ин чиз барои ман шубҳанок тофт. Баъдан ба тарафи камера назар кардам. Ман медонам ки камераи муосир, камераи ҳозиразамон дар як офис, дар як помешения, дар як хона яктоаш кифоя аст, чунки дар як угл мемонед, пурра тамоми ҳамон ҷоро сиёмка мекунад ва ҳатто ҷои даркориро ҳам метавонед ки наздик кунед, чун мо чунин камераҳоро зиёд истифода мебарем. Баъдан аҳамият додам, яъне рост рафтам дохили ин ҷо даромадам, аммо премьерашно маҳкам кардам, ҳамон пардае ки буд, ва нигоҳ мекунам ҳамон камера ба тарафи ҳамон оина инъикос ёфта дохили он ҷоро ҳам сиёмка мекунад. Чунки вақте ки дохили он ҷо медоред, наздик мекунед камераро, камера дар ҳамон оина маълум аст ва дохили он ҷо низ ин барои албатта бехатарии худашон онҳо гузоштагӣ ҳастанд, вале ин чиз мувофиқи қонун мумкин нест. Инро ҳеҷ яке мо намехоҳем. Ҳамин тавр не, чунки мувофиқи қонун ҳам дидани, яъне лични шахси ягон информатсия тамоман мумкин нест, вале ин чизро барои бехатарии худашон шояд истифода мебаранд. Лекин ман боварӣ дорам ки ин чиз ҳатман дар ин кадр метобад ва онҳо ҳатман метавонанд бинанд ин чизҳоро. Аз ҳамин со видеоро ба ёру дӯстону наздикони худ фиристед, занҳоро махсусан огаҳ кунед, аз чунин чизҳо эҳтиёт бошанд. Ва дӯстон, барои бехатарӣ ман як программаеро пайдо кардага ҳастам ки албатта дар Play Market дар ин ҷо нест, дар телеграм канали худам гузоштага ҳастам барои ёфтани скритая камера, яъне дар ҷойҳои шубҳанок вақте ки меравед ҳамон программро кушода давр мезанед, дар куҷо ягон камеро бошад, точкаҳои камера зуд нишон медиҳад ва ин чиз албатта оянда барои шумо низ дар кор мешавад. Силки телеграм каналро дар описание ва комментария мегузорам, он ҷо дароед. ин программро дар телефонҳои худ барои бехатарӣ скачат карда гиред. Инчунин дӯстони азиз, нафаре ки зиёдтар аз мо телефон мепурсиданд, билет мепурсиданд, мо боз ин бизнесҳоро барқарор кардем, аз сабаби ки камтарак мо дар дигар бизнесҳо гузаштаг будем, вақтамон кам буд ва ҳоло боз инро барқарор кардем, бо ҳамон пастафишкое ки пештар кор мекардем, боз рафта договор кардем ва услугаи телефонфурӯширо ҳоло пешниҳод кардем ки мисол барои нафаре ки телефон лозим бошад, бо нархҳои дастрас мо аз склад гирифта чихо, стеклои падарка ва дастафкашро ба ҳама ҷо ба тамоми территорияи Россия равон мекунем ва инчунин нафаре ки билет ҳам хариданӣ бошанд, метавонед ки муроҷиат кунед.